نمی آید چرا یک لحظه شرمت ز دادار و ملیک کل هستی، ز دادار و ملیک کل هستی. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد. Баъзе бародарон дархост карданд, ки дар бораи шахсоне, ки дар шабакаҳои интернетӣ расму наворҳои фаҳшу беҳаёӣ мегузоранд ё барои паҳн шуданаш класс ё лайк мемонанд, як насиҳате дошта бошед. Барои он бародарону хоҳароне, ки дар шабакаҳои интернетӣ расму наворҳои фаҳшу беҳаёӣ мегузоранд ё барои паҳн шуданаш класс ё лайк мемонанд, ё аз ҳама бадтараш дар рӯи наворҳои исломӣ расмҳои занони нимбараҳна ва беҳиҷобро мегузоранд, насиҳати ман ин аст, ки бародару хоҳари азиз, пеш аз он ки расму наворҳои фаҳш ё расму наворҳои занону мардони нимбараҳна ва лучро дар шабакаҳои интернетӣ мегузорӣ ё барои паҳн шуданаш класс ё лайк мемонӣ ё ба хотири ҷолиб шудани навори худ ва зиёд шудани тамошобинони он дар Ютуб дар муқобаи он навор расми занони беҳиҷобро мегузорӣ, фаромӯш накун, ки бо ин кирдори зишту нописанди худ Худову Офаридагоратро ба ғазаб меорӣ ва рӯзе Худованд дар ҳамин дунё азоби дарднокашро бар сарат нозил мекунад. Инро ман намегӯям, балки инро Худову Офаридагори шумо мегӯяд. Бародару хоҳари азиз, ки ба паҳн кардани расму наворҳои фаҳшо машғул ҳастӣ, ба ин сухани Парвардигорат хуб гӯш андоз, ки ба ту чӣ мефармояд. Худованд дар ояи 19-и сураи Нур мефармояд: أستعيذ بالله، إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Яъне бегумон касоне, ки дӯст доранд, ки зиштиҳо, яъне фаҳшову беҳаёӣ дар байни муъминон паҳн шавад, барои онҳо дар дунёву охират азоби дардноке аст. صدق الله العظيم. Бародару хоҳари азиз, ба ин сухани Парвардигорат хуб гӯш андоз, ки он касоне, ки танҳо дӯст доштанд, яъне худи онҳо беҳаёиро паҳн накарданд, балки фақат дӯст доштанд, ки дар байни муъминон фаҳшову беҳаёӣ паҳн шавад, Худованд барои онҳо дар дунёву охират азоби дарднок ваъда кардааст. Пас эй бародару хоҳари азиз, вақте расму наворҳои фаҳшу беҳаёӣ ва ё расму наворҳои занону мардони нимбараҳна ва лучро худат класс ё лайк монда паҳн мекунӣ, аз он наметарсӣ, ки рӯзе Худованд дар ҳамин дунё азоби дарднокашро бар сарат нозил кунад? Ту ки ба ин каломи поки Парвардигорат боварӣ дорӣ ва яқин медонӣ, ки ин оят сухани Парвардигорат ҳаст, пас чаро ин кори зишту норавои худро тарк намекунӣ? Вақте дар ҳол ки азоби Парвардигорат наомад, ту гумон мекунӣ, ки беҷазо мемонӣ ва ҳеҷ гоҳ аз ин кори зишту норавои ту касе суроғе намегирад, фаромӯш накун, ки агарчи баъд аз 10 солу 20 сол ҳам ки бошад, албатта Худованд ҷазои ин амали зишту норавои туро медиҳад. Худованд туро муҳлат медиҳад, ки тавба кунӣ, на ин ки боз дар ин кори зишту норавои худ устувортар шавӣ ва рӯзи ҳисобу ҷазоро фаромӯш кунӣ. Қасам ба зоти Парвардигор, ки аз ин кори зишту норавои худ рӯзе дар пешгоҳи Худованд пурсида мешавӣ ва сахт пушаймон мешавӣ. Ба худ биё, эй бародару хоҳари азиз, магзор, ки номаи аъмолат сиёҳ шавад. Тавба кун ва бозгард аз ин корҳои зишту норавои худ, зеро дарвозаи тавба ҳамеша боз аст ва Худованд тавбакунандагонро дӯст медорад. Бародару хоҳари азиз, ҳоло ҳам дер нашудааст. Тавбаи содиқона кун ва як мусалмони воқеӣ бош. والسلام على من اتبع الهدى.